марҳамат бардорҷонон, сарочина 65000 сомон бо зати дигар мошинчаки хитои Zote T700 бардором. Растамошка утилизация надорад бардоро, аз ҳамин сабаб нархи сарочина 65000 сомон монда истодем. ҳолати хушрӯ, солаш бошад 2017 сол, мотор 1.8 турбо, духатора мошинча, сафед трёх компонентни, ҳолаташ бисёр хушрӯк аст, тоза аст бардоро. Фақат растамошка утилизация ҳуҷҷатҳои солонаша мегузаронед, ҳай мехмед мегардид бардоро. Zote T700, но T800 дорам, T900 дорам, бу чанд намудошам аст. Бозде бисёр рафта истодаст ин мошинчоне ки бардоро. Нигоҳ кунед салона. Салона мегӯм кузоваш нигоҳ кунед чӣ хушрӯк аст. Сафед трёх компонент, Zote, диска балуношам нав, ҳолати салона бинед чӣ подножкишошам дост. Подножкишошам ҳаст бардоро. Боз чӣ дорад? Тақсибош климат контрол, болош полни панорама, подсветка дорад салонаш. Полношам тоза хушрӯк дост, полношам нав аст. Подножкишо бинед. Чӣ хушрӯк аст подножкишош? Подножкишошам заводска. Сиденье лифт. Ана пробегаш 100000, 110 гуфтан 105 100000 атроф пробег дорад. Родной пробег. ҳолати салон чош хушрӯ, ягон ҷош кандагӣ дардагӣ надорад. Электричаш аст бардоро. Бардор мултимедиаш аст. Радио, парктронику, ҳарчи меодаги. Инаш климат контрол бошад, вале инаш климат контрол аст бардоро. Пианинача вале дизайн кардагӣ. Хулас ҳамин ҳолат лабоваш кам тарак трешини доштааст. Камдушам гавданида 65000 срочни. Хеле аслан бардорҷонои ман, марҳамат кунед, фикртон ҳатман нависед, лайк фаромӯш накунед, бо канали Автодубай таҷа бошед. Аз канали мо боз мошини арзон дар траф мошини беҳтарин метавонед пайдо кунед. Срочно 65000 сомон. У кого есть депортация? Можно проверить через МФЦ за 500 рублей. Обращаться по номеру WhatsApp. бардорҷонои ман, ассалому алайкум, рӯзатон хуш бошад. марҳамат тамошо кунед дар канали Автодубай таҷа бо зати дигар Hyundai iX35 сарочни фурӯхта мешавад. нав даромадаги аст бардоро, сборкаи хитои аст ин мошинча, ҳама ранги Hyundai тоқсон барин аст, ҳама хел ҳамун кузов аст. солаш 2014, мотори 2.0 бензин, ҳуҷҷатҳои салона гузарондагӣ, растамошка утилизация кардагиам бардорои ман тайёр мегиред, фақат ҳай мекунед мегардед. нархи 120000 сомон срочна, боз камтар муомила дорад, бисёр не. хайр дором, марҳамат. фарош поёну боло чӣ дорад? Хадавои агни дорад бардори ман. Поёну боло инахе подсветка дорад, бисёр хушрӯк мешавад. Полировка кунед, бо тоза мешавад бардоро. Мошин фақат ҳуҷҷатоша гузарондагӣ тамоман мошин чотки полировка кунед, боз зури бад беҳад хушрӯк мешавад. диска балончошам напанав аст. Hyundai iX35 сопои ахирашам бисёр хушрӯк мешавад. сборкаи хитои аст бардоро. хитои дорад Hyundai. ҷо чӣ нестеги аст Hyundai? Китай аст китай. салона ҳозир мебинем. марҳамат, ҳолати салон бинед чӣ тоза хушрӯк, салони сипсиак, кожни салон. тозагишон мебинед, пробегаш чанд бошад? Без ключовой доступ, сиденье лифт бардоро, без ключовой доступ, сиденье лифт, ана горный режим. нигоҳ кунед боз чӣ дорад? кожни руль, мультируль, зир або калича мебиёрам. заводид мекунем, торпеда чоша нигоҳ кунед, салонош хушрӯ, обогрев сидений, у плюс вентиляция сидений ҳам доштааст бардоро, коробка автомат, монитори Android, климат контрол, старт стоп. Нерха ҳолат дорад бардоро. дидед нав калича мебиёрад, бор ман заводид мекунам, пробегоша шумо ба нишон кунед, чандта гаштаги аст ки тоза метавонад бошад. мошинча совсемиш хушрӯк. 81000 километр пробег нишон дода истодааст. бояд родной бошад, барое ки мошин свеж аст. як хел пробегое мебинед кам аст, ки мошин афгор аст, 100% маълум аст ки пробеги худаш нест. ин бардоро нигоҳ кунед, кожаи рулаша бинед чӣ тоза, кожаи свеж, потолокоша бинед, ҳама ҷош тоза аст. 81000 пробег кати. хулос, марҳамат кунед, на хайрдор бошед. сарочна нархи хуб 120000 сомон. 120000 сомон боз муомила дорад, арзон карда мешавад бардорҷонои ман. бай аст бошед. марҳамат, сарочни успех кунед. марҳамат бардорон, нигоҳ кунед, боз ятаи дигар электромобил Хончи сарочна 112000 сомон. солаш 2024 моҳи 11 будааст. 2024 моҳи 11, запас худ 430 километр бардоро. нав овардан бардорҷонон, нав аз кулмо омадаги аст, барои моҳикам мӯл надорад, ҳоли моҳикам даҷи кардагӣ нест. хуб, нархша гуфтем 112000 сомон срочна, боз муомила дорад, растамошка утилизация дорад, пробегаша пурсида мегӯянд ки 1000 километр гаштаги аст. тамом ин хел гуфта истодам бардоро. марҳамат, биёед аз наздик бинед, боз муомила кунед, савдо кунед, арзон кунед, гиред диска балоноша нигоҳ кунед, ҳолатша мошинча моҳика кунед, тоза хушрӯк мешавад. чордарош без ключовой доступ, оша нигоҳ кунед. хайр дорум, марҳамат кунед. нархои ино бардоро чанд пул монда гирдем, чанд та мондем, аз фикрам қиматтар сохта гирдем. мана барои шумо боя варианти хуб нархи дастрас кардем. ҳолати салон нигоҳ кунед, чӣ салон ҷӯш шуд, кожни салон, кушодиша нигоҳ кунед, чӣ мошин кушода аст, беҳад мошинча кушода хушрӯк аст. сидени ин тараф ручной, тарафи пассажираш лифт аст. ин мошино комфорта барои пассажир кардагиам.
Ана селектричи нигоҳ кунед, ранги Audi аст электраш. Пробегаш 1100 км. Кожни рул, мультирул, мониторчи нигоҳ кунед, задни камера дорад. 360 мене ки фикрам 360 мефрат, задни камера дорад бале. Партика. Хулос ҳамин ҳолат дорад бардаро. Маромат кунед, кожош тоза хушбак аст. Навас машинча. аз хайрдаро сарочни фурӯхтам шуд, марҳамат успед кунед 112,000 сом. Чӣ хеле гуфтем боз муомила дорад, боз арзон карда мешавад бардаро. Марҳамат. Бай аст сарочни. Марҳамат бардаршон до сарочна бозатай дигар Toyota Camry 6 бардарои ман. Сарочни фурӯхтам шуд, нарх 225,000 сом без савдо, охири нарх 230,000 гуфте истодаги нарости гап. Сарочни нарх ба розӣ кардем. Тайровка ҳоҷатош бошад 10 моҳи дигар бардаро. Аниматор 2.5 гибрид японка солаш 2018. Пробегаш бисёр кам будааст. Мошин нов зада, родной краска, гибридош 100%, ягон камбуди надорад, ба тамоми намуд санҷиш тайёр аст бардаро. Гарантияш катим бошин чек фистодан. Харидоро бошед марҳамат на. Гибрид кати бардаро расходош медонед чанд литр аст? 4.5 литр, 5 литр расход дорад. Камри 6 бардаро беҳад экономични. На. Диска балоношам мегӯхед. Дискош алиштаги, дискои нав задаган, бо ин хромшош ҳам задаган ҳар ҷо шуда. Мошинча японский перекидка мешавад албатта. 2.5 гибрид мешавад бардаро. Харидорон марҳамат кунед, ҳолати салон, кожни салон, салон нигоҳ кунед. Салонош хушрӯ. Боз чӣ дорад? Без ключевой доступ, дачи слипиғзон, сиденье лифт доштааст. Муҳим машинки ҳар ду тараф. Ана боз чӣ дорад? 97,000 километр пробег дорад. Гуфтем ки пробегаш кам гуфтан, ин пробеги родной худаш аст. 97,000 километр гаштаги. Кожни рул, мультирул, монитор дорад. Режим вождения дорад, инҷа чандта режим дорад, старт стоп дорад. Тарпедачош нигоҳ кунед, салонош нигоҳ кунед, чӣ хушрӯ салончош. Салоношам тоза кас бардаро. Марҳамат кунед, ошибкам умуман надорад. Мошинша ба дилпурӣ аст. Метавонед биёед, қатъи усотон бинед, проверка кунед, махол кунед, арзон кунед, гиред бардаро. Мошинча нархаш ба арзонда, нархашам нархи зур аст. Чӣ хел аст бардарои ман марҳамат кунед. Фикртон ҳатман нависед, лайк фаромӯш накунед, бо канали Авто Дубай таҷи бошед. Аз канали мо боз мошини арзон, дастрас мошинчаи беҳтарин метавонед пайдо кунед. Сарочни бай аст мошин. Шурак аст акан. Lexus RX 450 бардарои мо мувофиқи талаб чӣ хеле ки бисёр мепурсед. Ана барои шумо ёфтам гибрид. 1 моҳ 2 моҳ танировка дорад, ҳуҷҷатош солома будааст. 180,000, 175,000 гуфтем не арзонтар меонем. Сарочна нарха нигоҳ кунед, 170,000 сом розӣ кардем. Охири нарх харид. Бисёр арзон набошад дигар. Номерош хушрӯ 0037 мошинча бардарои мак ҳолаташ идеални. Бе камбуди як даст гаштаги будааст. Ягон камбуди надорад фистодан. На балончо диска балонош нав, кузуфош тоза. Без ключевой доступ. Гибридош 100%. Ягон ҷош ягон камбуди надорад акаҷон, гарантияш ки мегӯям шумо биёед қатъи усотон бинед, проверка кунед, мақол кунед, гиред бардаро. Парктроник, задни камера. Ана дискош балонош нав, ҳолати салон, кожни салон, мебелни салон, кожаош салонош хушрак аст. Салонаш бардаро комбинирований аст. Обшивкош сиёҳ мешавад, сиденьёш светлӣ мешавад. Комбинирований салони хушрак аст. Без ключевой доступ гуфтем, сиденье лифт, память сидений ҳам дорад. Винкод 2010 гуфтем, 2010 10 моҳ аст, 11 ҳисоб мешавад. 2011 солашина. Салоношо нигоҳ кунед. До рестайлинг аст машин. Хуб, ябур заводид кунед ин машина. 93,000 пробег доштааст бардаро. Агар ки реал небошад, биёд пробеги кам аст. Барои ҳамин винкод занед бинед, аз рӯи винкод фаҳмидан мумкин аст. Агар винкод катем нафаҳмед, диагностика кунед, дубой машина фаҳмида мешавад. Не бенерол, мультирол, не мотораш навгирён шуд. Гибридошо гуфтем хушрӯ. Бохар биёд проверка кунед худатон бардаро. Салончашам бинед, тоза дастаки мошинчашон. Зурасам обогрев сидений доштааст. Хуб, ин мишкача ҷостик ҷош аст. Задни камера, монитор, климат контрол, хай ин наваратоя дорад. Чӣ хел аст бардаро? Ҳаст хайрдарои на. Марҳамат кунед. Сарочни фурӯхта мешавад. Чӣ хел аст бардарои ман марҳамат кунед. Гибрид чӣ хеле ки мепурсед, ана гибрид чӣ хушрӯ ёфтем, нархашам нархи хушрӯ. Бисёр не кам тарак муомила дорад. Ташаккур зиёд, фикротон насед, лайк фаромӯш накунед. Бо канали Авто Дубай таҷи бошед. Бай аст Lexus. Бардарҷонои ман дӯстдорони ВАЗ ҳастед анҷа, дӯстдорони советский анҷа ҳастед бардаро. Любител беҳад бисёр дорад наки советскио канали мо. Ана марҳамат акта ВАЗ 21010 десяткача нигоҳ кунед чӣ хушрӯак аст. Номерчошам бинед бардаро. Номерошон беҳад зуруд аст. ҳолаташ беҳад хуб. Танировка ҷотоша нав гузарондагӣ биданд салона. Мошин бардаро камбуди надорад, як сипас срочни пул дар кор шудааст. Анҷа подписчикои мо додарои омадагӣ маҷбур фурӯхта истодан бардаро. Барои ҳамин нарха 37,000 сом мегӯям, боз муомила доштааст. Акои мошинои мо арзонам мемонем, қиматам мемонем, ҳар хел мемонем. Барои ин гуфтам ки бардар худат аз ман хушрӯтар медонӣ ин мошинам ҳисоб нархша. Як нарх монем ки савдо шад, хай 37 монет бо худам мо савдо мекунем. Гуфтам хулоси гап марҳамат 37,000 сом муомила дорад. Солаш чанд ака? Солаш 2007 аст. Мотор
моториш 1.616 солаш 2007 ягон комбини надорад ҳолаташ ки беҳад хушрак аст бардаро молодёжни мошинча барои худаш тайёр кардаги даст бардарем яки хая положение шидаги аст бардаро бояд ки ана фурӯша срочно барои дар дар омадаги аст ки акаҷон ами мошта чихе кунему хеле пул споридан дар кор гуфтам гап нест хеле реклама карда истодам 0400 е номер 4 дискочош хушру салоноша бинед бардаро чуткак аст тозагиша бинед бардаро я хеле советский мегӯяд аз я хеле опел зур даста хирости тоза хушрак аст механика беҳад свежи бардаро рости хеле советский тоза ман редка мебинам қалибки бардарои ман нест хеста тоза ин қаҷош хурдура тамом хулас 37000 сом марамат срочнина ҳаст хердаро фикратон насед лайка фаромӯш накунед ба дӯстон ҳатман равон кунед бо канали автодубай тоҷа бошед аз канали мо боз нархи мошинчаҳо метавонед пайдо кунед кани бинем канин додаракҳои ман акҳои ман любителои советский чанд кас ҳастен дар канали автодубай якта лайка зер кунед дар комментария нависед бардаро рафтем бардарои ман шумо тамошо кунед ина ин портери хитоӣ аст номаш вулинг бардаро вулинг не ки аз портера дида ин хелак бо бисёр бор мебардорад грузоподъёмносташ 3,5 тонн даст бардарои 3,5 тонн грузоподъёмност дорад мотор 2.0 бензин даст бардарои ман на пана соли 2025 гаштаги нест уман 1000 километр буду шуд пробег дорад ки ай карда омадаган тамом хердоро бошед марамат кунед нархи арзон дастрас срочна 115000 сом нарх дорад на дискоша не дискочош хе балонош на пана соли машин умуман бор кашидаги нест аз хердоро 115000 сом калом даст некам нигоҳ кунед 3,5 тонн мебардоштааст некам 3,5 тонна мебардоштааст озир салона тамошо мекунед бохтоша бинед чӣ хушрааст вулинг номаштааст вулинг салона нигоҳ кунед мардаро салонашо ма пана суратошам бесон инҷа суратчоша механика аст коробка чанд скорса боша 5 тага даст 5 скорса мантефончоша нигоҳ кунед кондитсионерам доштааст кондитсионер доштааст бардаро дидед салончош хушрак мошинча бад нест мекунед хай карда мегардед ма пана аст вулинг портерчи хитоӣ аст ҳаст хердаро бардаро кондитсионерушам даст кондитсионерушам хушки кор мекунад ойнаш электробдаса ду ойнаи пеш электропакет ахибош ручной чхел аст бардарҷонои ман марҳамат фикратон ҳатман нависед лайка фаромӯш накунед бо канали автодубай тоҷа бошед нарх срочна 115000 сом бай бародарҷони ман тамошо кунед дар шаҳри хуҷанд Lexus RX 350 авион мотораш 3 номер ҳуҷҷатҳои солона тонировкаи 50% дорад тамошо кунед нархша соҳибашон 140000 сом гуфтан розӣ кардем 129000 сомон ба хуш меган ягон ҷош кор надорад 4 балони нав дорад ати види тафош тамошо кунед салонош дар беҳтарин ҳолат ягон ҷош кандагӣ даридагӣ надорад кожош беҳтарин ҳолат ва абшпедараш мебелошам наст 4 ойнаш электра запусидани дорад сенёш лифт инкоцинам албатта занед бинед мултирули дутарафа рулош мебел пробегаш 324000 километр кондитсионерош 100% кор мекунад меган абагриф сидени дорад коробкаш автомат монитори майда дорад таркидаш камтара каминҷаш даридагӣ доштааст дигар ягонҷош кор надорад ба нархаш арзанда аст ё не дар комментария нависед лайкро фаромӯш накунед ба дӯстонатон равона кунед боз мошинаи арзон аз канали мо дастрас карда метавонед бародарҷони ман тамошо кунед дар шаҳри хуҷанд Kia Forte авион мотораш 1.6 AMD 2010 сол фурӯдашо нархша 80000 сом гуфтан савдо кардем розӣ кардем 69000 сом ба ҳуҷҷатҳои солона дорад тонировкаи 50% кузуфош ягон хел кор надорад тамошо кунед чӣ саф сафедаки хушрӯяк аст 4 балони нав дорад тамошо мекунем види ахибаш ҳолати салонош мебинем абсудош бениҳоят сарсайнаш хуб салонош сенёш бинед хошеми чхол каштага аввалош
باید سلام کشی میبینیم 4 آینه الکترا، زینیاش رучной. Пробегач 256,000. коробкаш автомат. کنسلش کار میکنن، مانیتور مای داغ داشته است. ترپیداش ببینید دیگه اونجاش کار ندارد، میتونه دو طرفه. برادر جان من تماشا کنید، با نرخش ارزنده است یا نه در کامنت‌ها نویسید، لایک رو فراموش نکنید. باز ماشین ارزان از کانال ما دریافت کرده میتوانید.